Ассалому алайкум, бародаро! Шумо дар канали Таҷик на хайпе қарор дорем, бародаро. Насчёти P2P-ву дигару дигараш нигоҳ кунед, бародаро. Чӣ хеле ки мисол мегӯям, P2P привязка 2-2,5%. Нигоҳ кунед, фақат худтон бояд фикр кунед. Ман мефаҳмонам то шумо дар шуна худтон выбор кунед. Нигоҳ кунед, привязка 2,5%. Нигоҳ кунед, бародаро. Ребята, всех приветствую на канале. И сейчас я вам быстренько покажу связку 2,5%. Для этого вначале закупимся Росбанк. как тейкер на 20 тысяч рублей. Нигоҳ кунед, бародаро, Росбанк даромад, 20 000 рублей доз мехарад. Выбрали карту Росбанк, нажимаем «Купить» и посмотрим, сколько тезеров в итоге мы получим на 20 тысяч рублей. Так, вводим сумму, видим то, что получим мы 262 тезера. Дальше мы будем с вами продаваться как мейкер. Нигоҳ кунед, мо фурӯш намемонем как мейкер, не ки да мобильный счёт. Худтон фикр кунед, мобильный счёт стоит да мобильный счёт ё не? Фарқията хит кунед: шумо сума ба банк мехаред, не ки дар счётун, дар счёти телефон мепартоянд. Выбираем пополнение баланса мобильного телефона и посмотрим, сколько как мейкер мы сможем заработать. Вводим наше количество тезера и видим то, что заработали мы 20 336. И составило это 2,5%. 2,5% базара нет. Нигоҳ кунед, бародаро, 2,5%-е ки доданаш, не ки дар чӣ додан? Дар мобильный счёт 20 000-ро дар мобильный счёт фурметаҳанд. Дигари привязка, нигоҳ кунед, бародаро, ина привязка. Показываю вам простую P2P связку. Заходим на BestChange и закупаем лайткоин за Сбербанк. Закупаем по такой цене через этот обменник. Нас перекидывает на обменник. И здесь мы закупаем 10 лайткоинов. За эти лайткоины мы оплатим 58 312 рублей. После этого переводим этот лайткоин на бирже Binance. Далее мы переходим в конвертер, и наши 10 лайткоинов мы конвертируем в USDT и получаем 811. Бародаро, як чизро фаромӯш накунед, ки и одам ози да обменник мекунад. Обменник аиҷа мегирӣ, да обменник сум доллар мехариву доллар қати чӣ мехарӣ? Лайткоин мехарӣ. Нигоҳ кунед, тамошо кунед, бародаро. USDT. Теперь переходим в Binance P2P и здесь продаем как мейкер этот USDT за Росбанк рубли. Вводим наше количество, и мы получаем 58 862 рубля. Давайте посмотрим, какой у нас спред получается. Минусуем из нашей суммы 58 312, и у нас получается 550 рублей. 1% спреда. Нигоҳ кунед, бародаро, инҷа 1% фоида дид, не ки ба чӣ сабаб? Ба сабаби обменнику дигару дигараш. Дар обменник ҳастаи рискҳои худаш. Бо сеюм варианта, бародаро, варианте ки мада бисёртар маъқул шид, ин варианте ки привязкаи кам мекунад. Нигоҳ кунед, бародаро, анаи более ҳақиқатай. Показываю супер простую и вечную связку. Заходим на P2P Binance и закупаем USDT за Тинькофф рубли. Закупаемся на 100 тысяч, и за 100 тысяч рублей мы получаем 1531 USDT. Переходим на спот. Нигоҳ кунед, бародаро, чо кард? Сбербанк қати харидак, Сбербанк қати доллари USDT харид. Баъд ози доллари USDT-ра ба BUSDT, BUSD хати мефурӯша. Бародаро, тамошо кунед, Сбербанк хати харидак. И за USDT мы покупаем BUSD. Это тоже стейблкоин от биржи Binance. И мы получаем такое же количество BUSD. Переходим обратно в P2P, выбираем BUSD и продаем этот BUSD также за Тинькофф рубли, как мы Дидем, бародаро, вақте ки USDT-ра ба Сбербанк харид, анака дар Тинькофф мефурӯшад, дар дигари банк мефурӯша, бародаро. Покупали USDT. Можем выставить свое объявление не прямо первым, а вторым. Давайте посмотрим, какой у нас спред получится. В конце мы получаем 100 265 рублей. Довольно небольшой спред 0.26, но зато стабильный, без хеджирования и прочих заморочек. Больше таких связок вы найдете в моем телеграм-канале, ссылка в закрепленном. Фаҳмидем, ки, бародаро, 1% не, ним фоиз не, 0,2%, бародаро. Ами мисол риски шумо, мақсад, стоит ами кора 0,2%. Агар 100 000 да бихарӣ, 200 рубл, агар ба шарте ки 1 миллион даам хеле привязка кунӣ, мекунӣ кор, получается 2000 рублей дар 1 миллион привязка. Як чиро фаромӯш накунем, бародаро, ки и чӣ кор кард. И фақат продажара ҷиқидесай. Тамошо кунед, и кор сразу намешавад. Туда бояд вақте объявление хита мемонӣ, и корда ждать мекунӣ ягон одаме, ки туда бинависа. И обязательно важнее, барое ки и сразу продать нест, и просто нарха шуморо нишон дод, ки мисол метавонед, ки шумо ҳамин нархати бихарину мемонед, доллара харида мемонед. Ҳамин рӯз шуморо ки шумо кӣ мехарад доллар, кӣ намехарад, ира худо медонад. Тем более ки дар Тоҷикистон оз мебинем, чанд қадар одам, мисол, криптовалюта интереснее, ки аз шумо мехарад, ки аз шумо мефурӯшад. Ҳамира шумо обязательно нигоҳ кунед, бародаро. Асосӣ ина привязка между ҳамин дута. Худтон дидем, ки 1,10, то есть 0,2% фоида дид ай 100 000. Баъд чӣ кор мекунем, бародаро? Нигоҳ кунед, ина мо дуромадем. Як чизро фаромӯш накунем, ки ягонтаи ӯ продать наҷиқида, ки сразу бихаранд, сразу бифурӯшанд. Фақат купить объявление мемонанд, бахтш баландӣ кунад, мехарад. Барои ҳамин як чизро тамошо кунем, бародаро. Привязкаи бисёртари дигаву дигараш нигоҳ кунед. Барои чӣ пер чӣ ба иқа арзон долларро мефурӯшад? Барое ки, бародаро, комиссияи беҳад калон дорад, комиссияш беҳад калонае. Ҳамира фаромӯш накунед, бародаро. Ин хел нестае, ки шумо дар ин ҷа мехарен, сразу мегирен, мефурӯшед. Не, бародаро, шумо дар ҳамин ҷа мехарен, вақте ки шумо хариден ягон чира, дар ин ҷа фурӯшда шумо ба нархи сразу продать не, шумо нархи худтона, бародаро, фурӯшда мемонед. Шумо дар ҳамин ҷа объявлениеро мемонед, ки купить ба ҳамин нарх. Фаҳмидем, бародаро? Шумо нархи худтона мемонед. Итаре не, ки просто продать меҷиқӣ, теза мефурӯшӣ. Ин хел не, бародаро. Шумо купить, шумо объявление худтона мемонед, ки бихаред. Баъд як чизи дигарро мефаҳмонам, ки насчёти одаме, ки мегӯяд, ки мисол мехарӣ доллара, биткоина мехарӣ, биткоин мехарӣ, баъд биткоина мефурӯшӣ. Не, бародар, ин ҳама вақт хел кор намекунад. Як чизро фаромӯш накунед, ки мо ҳозир медонем, дар Тоҷикистон, дар Тоҷикистон хеле ранги нестабильный курс нестай, ранги рублворӣ. Мебурӣ, нигоҳ мекунӣ, нигоҳ кун, биткоин як одам мехарад, нархаш уже мондагиае. Медурем ина Алифбанк, Алифбанк. Ин агар шумо ҳамира ҳами одам бихарен, ҳами курси арзони арзон ҳами 11,28 мондагиае. Шумо мехарен 11,28, агар ба шарте ки шумо бифурӯшед, шумо 11,29 диден мефурӯшед дар Душанбе Сити, дар картаи Душанбе Сити. Чанд қа комиссия мегирад, ман историяи Тоҷикистонро намедонам. Баъд як чизро фаромӯш накунед, ки любой момент, мисол, ҳамин қадар курсе, ки шумо дар оз меояд, агар ба шарте ки шумо ози дар картаи Душанбе Сититон бихаред, дар картаи Душанбе Сититон бифурӯшед, нигоҳ кунед, бародаро, чанд сума комиссия. Мо мерем, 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 ина Душанбе Сити, бародар, нархати дига одам фурӯхтесай. Лекин ман, рости гап, як приколро нафаҳмидам, барои чӣ ман нестабильный курс мегӯям шумода. Нигоҳ кун, 11,29 ҳамин одам харидесай, инаиш объявление фурӯхтесаю, ҳамин объявлениеро мондагия. Не ки ман нафаҳмидам, чӣ ба ҳамин осон нестай, ки ҳамин одаме, ки ози объявлениеро мондагия, ҳамин одам ба ҳамин курс хариданӣ буда. Ина охи, марҳамат, ба ҳамин курс бихар. Чӣ ба объявление мемонӣ? Ҳамира бидро, ина 4600 сомонда бихар. Охи, просто ҳамин одамо намефаҳмам. Ин одам ахча фурӯшда мондагия 11,29, агар не сразу фурӯша, охи, да ҳамина 11,29 харида. Камтар непонятно, рости гап, ма Тоҷикистон чӣ гапҳое. Нигоҳ кунед, бародаро, ҳамин чизани важнее. Ҳамира нигоҳ кунед, и бисёр ошибкаи внутренняя, и расчёти курсани сильно влиять мекунад. Ҳамира ман, рости гап, нафаҳмидам, ки чӣ ба ҳамин арбитраж кеса, ҳамиш иш аиш намехарам. Ана ака, мо нигоҳ кунем, бародаро, хеле курс, рости гап, якум бор ман дидесам и курс дар Тоҷикистон, и маъне надорад, рости гап, нафаҳмидам ман маъниша. Ана ака, нигоҳ кунед, мо медурем теперь Россияра. Нигоҳ кунед, ина дидем, дар Тоҷикистон и ошибкаи ҳамин одамое, ки P2P заниматься мекунанд, ошибкаи мо. Мо медурем российский рубльда. Ина, бародаро, нигоҳ кунед, российский рубльда дуромадем. Ана ака, аҳамият бидиҳед, вақте ки мо медуроем, ина мегирем да. Нигоҳ кунед, бародаро, ози бирем ягонта банкда, бирем ина Тинькофф. Нигоҳ кунед, 82,24 и одам харида мондагия. Шумо метавонед, фурӯшда мондагия, шумо метавонед айн бихаред 82,24. Ай ҳамада арзони арзон Тинькоффа. Нигоҳ кунед, бародаро, Тинькофф, Тинькоффи арзони арзон. 82,21, 3 копеек разница. Бародаро, хит кардем, дар ҳамин ҷа ҳамин одамоам хеле кор мекунанд. Разница бояд дар ҳамин боша. Нигоҳ кунед, дидед, харидаш 21-ай, фурӯши 24-ай. Ман Тоҷикистон нафаҳмидам. Одамое ки насчёти ҳамин P2P торговля гап мезананд, дигару дигараша. Баъд як чизи дигар фаромӯш накунед, ки насчёти арбитраж ҳама вақт курси арзони арзон одам мефурӯшад, ки насчёти банк связь надорад. Нигоҳ кунед, бародаро, мобильный счётда ҳама вақт курс қиматае. Агар ба шарти дар счётон бизгаронад, мисол, 1000 то 5000-а, нигоҳ кунед, курса чанде қабул мекунад: 85,90. Агар ба шарте ки, мисол, ҳамин чиз насчёти Киви бирава, 82,50. Киви камтар бисёртар мегирад ва вақте банк кишид, бо арзонтар мешавад. То же самое разницаш дар ҳамин ҷа ҳаста. Вақте ки шумо дар чӣ мехаранд, нигоҳ кунед, балансда курси арзони арзоне, Пайерда курси. Барои чӣ Пайерда курси арзони арзон хати мефурӯшанд? Барое ки, бародаро, и дар счётон, дар счёти Пайертон мезананд, ай Пайер дар картатон сум мезананд, комиссияш беҳад бисёрае. Ҳамира фаромӯш накунед. Одамое ки, мисол, мегӯяд, ки мо долларро мехарему чиро мефурӯшем, биткоин мефурӯшем, вақте ки ҳамира фаромӯш накунед, ки шумо вақте ки долларро мехарен ай одам, якумаш, ки шумо уже комиссия метиҳед. Бо шумо мегиред обменника, доллара биткоин мехаред, шумо уже бо чӣ метиҳед? Шумо бо комиссия мегирад шумо. Баъд шумо доллара ба чӣ мефурӯшед? Ба суми тоҷикӣ, мисол, мефурӯшед ҳамун биткоина. Мақсади ман чия, бародаро? Ки и привязкае ки гуфтем, рости гап, барои Тоҷикистон намешавад. Агар ба шарте ки ягон кас ки, мисол, бифаҳмад, шуморо ёрдам битаҳад, шумо просто видеоро тамошо накунед, объявление намонед, нахаред, нафурӯшед, илтимос. Бародаро, шумо бисёр суммаро айдис метиҳед. Як советон метиҳам: 100 доллар, 200, 300 то 500 доллара жалеть накунед, ёд бигирен P2P торговляра. И беҳтарин чизае, ман медонам, ки и беҳтарин чизае. Ман хеле чиза вақт надорам, ки рӯзи дуроз бишинам, мисол, объявление мабмонам, ки, мисол, подтвердить кунам, суми одаморо перевод кунам, чӣ кунам. И хеле кор қати ман сару кор надорам, ман хеле вақт надорам. Рости гап, ман фақат як совет метиҳам, бародаро, ки сум битен, ёд бигирем P2P торговляра. Агар, мақсад, ягон тоҷике мефаҳмидагӣ бошад, ки ёрдамтон бита, сумаш битен. Ягон одам саводи хучун шумо бепул наметаҳад. Сум битена, ёд бигирен, обязательно советон метиҳам. Баъд як чизи дигае, ки, мисол, ина ман ози агар як картам намедорам, картае ки якум якум дар биржа ман ҳуй кардам, хатоӣ кардем. Нигоҳ кунед, бародаро, нишонтон метиҳам. Ранги мо хатоиро накунем, бародаро. Нигоҳ кунед, дидем, счёти мара 17 ҳазора. Нигоҳ кунед, чанд минусае пнла. Нигоҳ кунед, бародаро, минуси 107 000 қариб. Чӣ сабаб минуси 107 000-а, бародаро? Ман медидим, ягон криптовалюта ғалтидагӣ, қимат шидагӣ мехаридим. Нигоҳ кунед, бародаро, 4000. Нигоҳ кунед, бародаро. Баъд чи айб буда? Иҷа медуроем, нигоҳ мекунем. Так, поёни поён мерем. Нигоҳ кунед, бародаро, инаеро ман харидагим, дид, нол шидаги. Ина 172-та сол дорум, инаеро дорум 179-та. Ина инами кубда ман бисёр вақте ки ҳамин пайдо шуд, ман сразу дар ҳамин дуромадам. Ман дар ҳамин криптовалютаҳо бисёр, беҳад суми бисёр гум кардагим, бародаро. Мақсади ман чие? Ки ҳар чиза дидем, сразу надуроед, нахаред, илтимос, сумотро аз даст метиҳед. Ман и давраи ёшӣ, ба давраи гуфтиам, ман криптовалюта нав дуромадагӣ будам, намефаҳмидем хеле чиза. Як кас маро намегуфт, ки неправильно. Боз нигоҳ кунед, бародаро, ина ок, ина инаида плюсда, хайпда плюсда баромадагиам. Да ияни Луна Классикда ман ияни сум гум кардем, як вақтое ҳамин скам шида буд. Барои ҳам, бародаро, ҳама вақт и ранги ман хатоиро накунед, мисол, суми бисёр хати надорем, бародаро. Мақсади ман чие? Ки пеша як проектда дуромадан, ман як баъд як хоҳиши калон дорам, ки, мисол, бисёри одамо мегӯянд, ки мо P2P-ро мефаҳмем, мо P2P дарс метиҳем. Илтимос, P2P-ро дарс не, халқи тоҷика шумо барои худтон агар бигем, мисол, даже шумо дар ёрдам шавад, шумо развитие гиред, шумо аввал халқи тоҷика ёд битен хариду фурӯши криптовалютаро, ки халқ ёд бигирад, спроси криптовалюта дар Тоҷикистон бошад. Ози бисёри бисёр хайп дар пирамида, дар пирамида не, дар криптовалюта. Одаморо стараться кунед, ки дар криптовалюта бидроянд, бихаранд, ки, мисол, пнлшон бихезада, мақсад, ягон сум фоида бинанд, ягон процент фоида бинанд. Дар ҳамин агар спрос дар Тоҷикистон бисёр бошад, мо связка беҳад бисёр мешавад. Дар Тоҷикистон стараться мекунанд, ки через ҳар ҷо, через ҳар давлатҳо, мисол, через ҳар картҳо қатӣ ягон доход биёранд. Шумо пешаи, мисол, ҳамин криптовалютаро, P2P-ю дигару дигарша ёд додан, аввал шумо ҳамин халқа дар бораи криптовалюта фаҳмите, бифаҳмонену ёдшон бидиҳед, ки чӣ хел криптовалютаро бихаранд, кадом криптовалютаҳоро бихаранд. Баъд уже вақте ки ҳамин Тоҷикистонда ки ҳамин чиз беҳад бисёр кишид, шумо метавонед, ки спокойно, бародаро, уже худтон ҳам P2P дай савдои шурӯъ кунед, ҳам бо беғарзаи, бародаро, шумо хуб мешавад, ки, мисол, дар Тоҷикистон ҳамин чиз развиваться мекунад. Илтимос, бародаро, насчёти ҳамин криптовалюта якдигаратон ёрдам диҳед. Дар давлати худмон, дар Тоҷикистон, ҳамин криптовалютаро развивать кунед, бародаро. Обязательно канал подписаться кунед. Ман шуморо гарантия метавам, в течение як солда ҳамин яке аз канали хубтарин мешавад. Мо бисёри одаморо ёрдам дагем дар группаи Телеграм каналмон. Шумо метавонед, ки оли подписаться кунед. Ягон савол доштед, саволтон битед, мо якдигарро кӯмак мекунем дар ҳамн группа. Обязательно подписаться кунед канал, ки дигар видеоро аз даст натиҳем. Бародаро, класса биҷихед. Худо нигаҳбонтон бошад.